салом мегӯем ба ҳама он нафароне ки китобдӯст ҳастанд, китобхон ҳастанд ва ба мутолиа намудани асарҳову достонҳои гуногун машғуланд. инак дар идомаи барномаҳои телевизиони Баҳористон барномаи Фуруғи Субҳи Доноиро ки дар ҳошияи озмуни ҷумҳуриявии Фуруғи Субҳи Донои китоб аст баргузор мегардад, пешниҳоди шумо мегардонем. ҳамсӯҳбати имрӯзаи мо ҳастанд як нафар иштирокчии фаъоли даври чоруми озмуни ҷумҳуриявии Фуруғи Субҳи Донои китоб аст ва биёед бо ӯ аз наздик шинос мешавем. Салом Самира. Салом. Метавонед худро ба тамошобинони телевизиони Баҳористон муаррифӣ кунед? Ман Ҳамроева Самира ҳастам, хонандаи синфи 9 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 16 ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе, ҳамзамон иштирокчии даври чоруми озмуни ҷумҳуриявии Фуруғи Субҳи Донои китоб аст аз рӯи номинатсияи хондан ва азбар кардани осори адибони муосири тоҷик. Ки шуморо водор намуд ки дар ин озмун иштирок намоед? озмун такони бузурге буд барои китобхон гаштани насли наврас. вақте ки ин озмун аввалин маротиба ба телевизионият баромад, маро роҳбарони азизи ман, ҳамчунин муаллимаи азизам Қурбонова Ҷамилахон роҳбарӣ намуданд, ки дар ин озмун маҳорату малакаи худро санҷида бошам ва ман дар ин озмун зиёда аз 180 асари бадеӣ, 100 ғазал, 120 рубоиву дубайтӣ, 150 байт аз достон ва 200 байт дигар навъҳои шеърӣ пешниҳод намудам. ташаккури зиёд. Шумо ки дар даври чорум иштирок намудед, мегуфтед ки чӣ таассурот бардоштед? дар аввал бояд қайд кард, ки албатта душвор буд. Осон набуд то даври ҷумҳуриявӣ, яъне даври ниҳоии озмун рафтан ва расидан. Ва инчунин ман бениҳоят хурсанд шудам, ки дар ин озмун иштирок варзидам ва инчунин донишу малакаи худро санҷидам, ки ин барои ман бисёр ҳам боиси сарфарозист. Чуноне ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар яке аз суханрониҳои худ қайд карда буданд, тоҷикон аз азал то кунун соҳиби фарҳанги волои китобу китобдорӣ буда ба ҳама гуна осори хаттӣ арҷу эҳтиром мегузоранд. Китоб барои мардуми сарбаланд ва донишварамон ҳамчун шиноснома ва нишони ҳастиву бақо пазируфта шудааст. Чуноне ки ба ҳамаи мо маълум аст, озмун аз 7 то 15 декабри соли равон дар Китобхонаи Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. Яъне даври чоруми озмун. Бале. дар он аз ҳама гӯшаву канори мамлакат иштирок варзиданд ва барои мо бениҳоят душвор буд дар байни ҳамин қадар олимон, ки аъзои ҳакамон, ки бисёр ҳамшуш одамони бузург буданд ва инчунин аз ҳама одамони шинохтаи маъруфи кишвар буданд, дар назди онҳо суханронӣ кардан ва инчунин ба саволҳои онҳо ҷавоб додан. Бояд қайд кард, ки озмун бисёр ҳам дар сатҳи баланд гузаронида шуд ва инчунин дар сатҳи шаффоф ҳам буд, ки мо тавонистем, ки бо ҳамин мо тавонистем, ки дар он донишу худро бисёр ҳам хуб, яъне сариқал дода санҷем ва инчунин бо чеҳраҳои дигар ва инчунин бо дӯстони зиёди нав рӯбарӯ гардем. Яъне албатта шумо низ ба мисли дигар иштирокчиёни даври чоруми озмун таассуротҳои хуб бардоштед ва инчунин бо шахсиятҳои гуногун шинос шудед аз наздик ва ҳамзамон дӯстони нав низ пайдо кардед. Бале. чуноне ки худи шумо низ қайд кардед, шумо дар номинатсияи хондан ва аз ёд намудани ашъори адибони муосир ҳамин иштирок намудед. Хуб, мегуфтед ки дар даври чорум, хусусан дар даври чорум баромадатонро аз чӣ оғоз кардед? баромадамро яке аз зебуғазалҳои устод Гулрухсор Сафиева, ки дар васфи ватан аст, оғоз намудам, ки ҳозир онро манзури шумо мегардонам. Хуб, мо интизорем. эй модари аз тоқати таҳқир хаста, ватан, эй шаҳчанори аз шамоли ҷаҳл бишкаста, зи баъди 100 000 сол, зи қаҳри 100 қабат хоки сиях, аламҳои ту бар ёдам расад, фарёд хоҳам кард. ватан, бо номи ту, бо нанги ту, бо ишқи маҷрӯҳу набарди ту, ба ҷӯи ошиқони шермаргу хуррамарги ту, бинои шӯҳрату шони туро бунёд хоҳам кард. ватан, шаҳномаи рӯҳи туро дар партави нуру зиё, бо килки умеду вафо бунёд хоҳам кард. бо килки умеду вафо бунёд хоҳам кард. ватан, аз сангҳои бар сарат, бишкастаи фарзандҳои носазоворат, туро бунёд хоҳам кард, туро обод хоҳам кард. ташаккури зиёд. Аз Гулрухсор Сафиева боз чӣ медонед?
устоди азизи ман Гулрухсор Сафиева дар баробари шоираи хуб будан инчунин яке аз нависандагони беҳтарин аст, ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун аввалин зани романнавис шинохта шудааст ва ман яке аз романҳои беҳтарини устод Занони Сабзбаҳорро мутолиа намудаам, ки ин барои ман бисёр ҳам романи хуб буд. Занони Сабзбаҳор яке аз романҳое ҳаст, ки дар бораи шуҷоатмандии занони тоҷик суханронӣ мекунад, ки дар он устод Гулрухсор Сафиева шуҷоати зани тоҷикро чунон ба қалам додааст, ки ман хусусан аз он бисёр ҳам баҳраҳои зиёда гирифтам. Ташаккур ба шумо. Метавонед як қисми онро барои мо нақл кунед? Аниқтараш мухтасар дар бораи он ба мо маълумот диҳед. қаҳрамонҳои асосии ин асар ҳастанд Нишона, Зеби, Марзия, Хайрия, Алам ва инчунин бисёр боз қаҳрамонҳои дигар, ки ҳамаи онҳо ҳам образҳои манфӣ доранд ва ҳам образҳои мусбат. асар асосан чуноне ки аз номаш маълум аст дар бораи занони шуҷоатманди Сабзбаҳор яъне ҳикоят менамояд. ҳар як китоб ба мо олами зебои бисёр ҳам беканор мебахшад ва инчунин китоби Занони Сабзбаҳор ҳам чунон ки аз шуҷоати занона барои мо мегуфт, ман ҳамчун як духтари навҷавон пайравӣ мекунам ба бисёр қаҳрамонҳои асосии ин асар, махсусан ба қаҳрамони марказии он Зеби, ки бисёр ҳам зани далер буд, ки дар вақти ҷанг, вақте ки ҳамаи мардҳо ба ҷанг мераванд, ӯ дар деҳаи худашон танҳо мемонад ва ба тамоми занон роҳбарӣ менамояд ва раиси колхоз интихоб шуда баҳри пешрафти зиндагии худашон муборизаҳои зиёда мебарад ва дар баробари ин қадар кори зиёд доштан, ӯ ба ҳама дасти ёрӣ дароз менамояд ва намемонад ки ягон кас дар деҳа хор гардад. Гуфтед ки зиёда аз 100 ғазал ва зиёда аз 100 номгӯи асарҳоро мутолиа намудед ва аз шеърҳои гуногун низ бархурдор ҳастед. Мегуфтед ки дар як рӯз чақадар вақти худро сарфи китобхонӣ мекунед? дар як рӯз зиёда аз 5 ё 6 соати худро вақте китобхонӣ менамоям ва гуфтан ба маврид аст, ки як китобро дар муддати 3 рӯз мехонам ва инчунин ҷойҳои асосии асарро таҳлил менамоям ва инчунин барои такрор кардан дар оянда онро дар дафтари шахсии худам менависам. Ташаккури зиёд. Гуфтед ки 5-6 соати худро сарфи китобхонӣ мекунам. Чун шумо хонандаи синфи нуҳум ҳастед, яъне хатм кунанда ҳастед, оё ин барои омода шудан ба имтиҳонҳои давлатӣ, имтиҳонҳои Маркази Миллии тестӣ халал намерасонад? Албатта ки тайёрӣ дидан ба чунин озмун, махсусан ба озмуни ҷумҳуриявии Фуруғи Субҳи Донои китоб аст, ки дар сатҳи ҷумҳуриявӣ мегузарад, тайёр шудан осон нест. Вале ба ҳар коре ки ту бо меҳру шафқат ба он рӯ меорӣ, дар назари ту ҳеҷ чиз наметобад. Ман низ яке аз дӯстдорони китоб ҳастам ва хондани китоб барои ман ягон душворӣ намеорад. Чуноне ки Балзак мегӯяд, барои роҳбари илм шудан, шогирди меҳнат будан ҳатмист. Ташаккури зиёд. Мувофиқи низомномаи озмун бояд ғайр аз шеъру ғазал бояд якчанд достон низ аз ёд намуд. Ин навбат мехостем ки шумо низ ҳамчун иштирокчии фаъоли озмун барои мо ягон достони писандидаи худро қироат намоед ва ё ин ки нақл кунед. достони Суруши Сталинград аз устод Мумин Қаноат. Сухан. Суханро вазну тамкини замин бояд. Суханро қудрати ҷонофарин бояд. дили сарбозу мисли ту камин бояд, замини ман кидастони туро хонад. Суханро сеҳри мурдан, зинда гардидан, чу дарё дар муҳити хеш хунҷидан, ҳаме бояд ки авсофи туро гӯяд. Суханро талхии ашки дили модар ва ширинии ёди бусаи дилбар, барои навкамону навҷавон аскар, ҳаме бояд ки аз авсофи туро гӯяд. Сухан бояд раҳи тақдирро гирад, дуои модарони пирро гирад, ки бо ҳикмат дами шамшерро гирад, ба нимовоз эҷози туро гӯяд. Вале ман рӯзи дил аз модарон ҷӯям, барои пайкари сарбоз ҷон ҷӯям, чу сино аз замин то осмон ҷӯям, ки як дам мурдагонро зинда гардонам. аё модар, дуои хайр меҷӯям, чу фарзанди ту роҳи хайр мепӯям, ҷаҳони розҳо бинмо ҷаҳонамро, кушо оғози талхи достонамро. Ташаккури зиёд барои чунин қироати буро. Чуноне ки ба мо маълум аст, шумо дар номинатсияи
ашъори муосир иштирок намудед ва яке аз шоирони муосир ки воқеан ҳам шеъру ғазалиёт ва достонҳои пурмазмун дорад, ин Лоиқ Шералӣ мебошад ва фикр мекунам дар озмуни ҷумҳуриявии Фуруғи Субҳи Доноӣ китоб аст иштирок кардан, вале аз Лоиқ Шералӣ шеър надонистан, ин албатта хатост. Ин аввал мехостем ҳамчун як хонандаи фаъол, ҳамчун як иштирокчии фаъоли озмун аз шумо аз эҷодиёти Лоиқ Шералӣ ягон мисра шеър пурсем. бояд қайд кард ки устоди бузург Лоиқ Шералӣ шоири дӯстдоштаи ман ҳастанд. шеър бо номи Ифтихор. дар миёни кӯҳсорон сахт ҷонам зода, дар раҳи кӯҳсор баҳри имтиҳонам зоданд. волидайни бенишонам чун нишонам зоданд, дар диёри камзамини бекаронам зоданд. гарчи мегуфтанд аз қисмат бувад фардои ман, гарчи мегуфтанд серӯзӣ бувад дуньёи ман, гарчи дар гаҳвора мебастанд дасту пои ман, дар замин баҳри талоши осмонам зоданд. дар миёни чор девори баланди кӯҳҳо ки гаронӣ мекунад бар кӯҳҳо андӯҳҳо, дар масири қуллаҳои посбони рӯҳҳо бо дили бедору бо рӯҳи ҷавонам зоданд. бо дуои мусафидони худотарсу баор, бесавод аммо саводомӯзи сад омӯзгор, бо шарофатҳои кампирҳои нимҷон ҷонисор, баҳри ҳоло баҳри фардои дамонам зоданд. ман аз ин сон бесаводон сӯхтан омӯхтам, аз сафои сураи қуръон сухан омӯхтам, аз китоби зери болинам ватан омӯхтам, дар диёри байту шеъру достонам зоданд. гарчи дар базми бузургон кӯдаки гаҳвораам, бо ҳама камзарфии худ ҷузви ин сайёраам, шоирам ё ошиқам, майхора ё ғамхораам, ҳар ки ҳам бошам ба қасди душманонам зоданд. ташаккури зиёд. Воқеан ҳам яке аз ғазалҳои пурмазмуни Лоиқ Шералиро барои мо қироат намудед ва яке аз шоирони муосири дигар ки Мирзоя Турсунзода мебошанд ва фикр мекунам ҳамагон аз эҷодиёти ӯ хабар доранд ва мо мехостем аз шумо пурсем ки достонҳои Мирзо Турсунзодаро аз ёд кардаед? албатта, аз устод Мирзо Турсунзода достонҳои Водии Ҳисор, ҳамчунин Саёҳи Ҳинд, дар баробари он ғазал, шеърҳо, рубоӣ ва дубайтиҳо азбар намудам. ва ҳозир мехоҳам ки яке аз ғазалҳои дӯстдоштатарини худро аз устод Мирзо Турсунзода баҳри шумо қироат намуда бошам. туро 100 бор гуфтам ки ғуломат ман, ҳамин кофист. фидои як каломат, як саломат ман, ҳамин кофист. навиштам, пахш кардам муҳр, мондам даст бегуфтор, ҳаётамро, мамотамро ба номат ман, ҳамин кофист. ту дони феълу атволи ғуломон шӯру исьён аст. шикастан, пора кардан кундаву занҷири зиндон аст. чуруди кӯҳ ҷӯшида хурӯшида бурун рафтан зи қаҳри тангно омӯли озодипарастон аст. вале ман он ғуломам ки на исьён мекунам, на шӯр, на бо ту мекунам ҷангу, на аз ту мешавам ман дур. ҳамеша бо ту механдам, ҳамеша бо ту мегирям. агар хоҳи ту ман ҳеҷу агар хоҳи ту ман машҳур, вафо кун гуфта будӣ, ман вафо кардам, ҳамин кофист. диламро дар раҳат обу адо кардам, ҳамин кофист. агарчи ибтидои ошиқон дар ишқ садранг аст, вале бо номи ту ман ибтидо кардам, ҳамин кофист. вале бо номи ту ман ибтидо кардам, ҳамин кофист. ташаккури зиёд. Бинандагони гиромӣ, хотиррасон мешавем ки дар идомаи барномаҳои телевизиони Баҳористон шумо барномаи Фуруғи Субҳи Доноиро аз шабакаи Баҳористон тамошо карда истодаед ва Самира, мо мехостем аз шумо пурсем ки шоири дӯстдоштаатон кист? бояд қайд кард ки ҳамаи шоирон зебо менависанд,
вале шоирае ки дар дилу дидаи ман ҷо аст, ин устоди бузург Фарзона мебошад ва мехоҳам яке аз зебуғазалони устодро баҳри шумо қироат намуда бошам. марҳамат. ту ҳамчу пайкараи ишқи пурбаҳори манӣ, ки аз хамӯшият оҳанги сабз мехезад. ту қуллаи вусарат дар паноҳи хуршед аст, дилам ба ёди ту чун обшор мехезад. ва ё салибиву дар осмони дарки манӣ, ки оқибат ба ту маслук мекунам худро. дар он фароз, ки мову ту роҳ пайвандем, ба гарди пӯи ту пайванд мезанам худро. вале бубахш, ки бо ту наметавонам буд, вале бубахш, ки бе ту наметавонам зист. нигоҳи бахт чу чашмони офтоби ғуруб ба сӯи мову ту дорад ишораи падруд. ту аз накӯҳии хеш нек бишмариям, лек ман он наям, ки ба андешаҳот парвардӣ. ба ман, ки зиштар аз хандаҳои шайтонам, чаро ба ҳадя ту марҷони ашк овардӣ. ҷавоби ишқи туро чун наметавонам дод, ман оҷизона туро бар ту бозгардонам. видо ягонатарин бебадалтарин ёрам, ман аз ту мераваму боз бо ту мемонам. ман аз ту мераваму боз бо ту мемонам. ташаккури зиёд Самира. воқеан ҳам шумо тавонистед на танҳо дили мо аҳли эҷоди барнома, балки дили тамошобинонро низ тасхир намоед ва маҳз ан ҳамин ҳунару маҳорат ва сабку услуби хоса дар қироати шеъри шумо буд, ки шумо тавонистед то даври чоруми озмон оед ва бояд гуфт, ки ин албатта барои на ҳар кас муяссар мегардад. ва мехостем пурсем, ки умуман китобхонӣ ба шумо чӣ дод? китобхонҳо аз дигар одамони оддӣ фарқ мекунанд. тарзи фикрронии онҳо дигар аст. ман ҳам шодам, ки ба олами зебои китобхонӣ ворид гаштам ва инчунин ба ҳама тавсия медиҳам, ки китобҳои зиёде, ки дар мо нашр шуда истодаанд, ба мутолиаи онҳо ворид гарданд. ва бо боварии комил гуфта метавонам, ки касе, ки ба олами китоб ворид мешавад, аз он дигар баромада наметавонад. ёдовар мешавем, ки ҳамсӯҳбати имрӯзаи мо буданд ҳамроҳ ва Самира, хонандаи синфи нуҳуми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 16 ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе ва ҳамзамон иштирокчии фаъоли озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст. ва Самира, ташаккури зиёд барои иштироки фаъолона ҳам дар озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст ва ҳам дар барномаи мо. ва умедворем, ки дар барномаҳои навбатӣ низ шумо ширкат меварзед ва ҳатман мо ва тамошобинонро боз бо хондаҳои наватон ва бо ғазалу шеърҳои наватон дар ҳайрат мегузоред. бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи навбатии фуруғи субҳи доноӣ, ки дар ҳошияи озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст баргузор мегардад. то суҳбатҳои навбатӣ, хайр.